салому алейкум дӯстони азиз, имрӯз 14 декабри соли 2025 инҷа халиҷи Форс, рӯзи якшанбе. ҳаво соф. Мана гурӯҳи 25 нафари адибон ва табибон ҳозир дар ҳамин сайру гашт. баъзе нафарон фикрам обозият мекунанд дар ҳамин фасли сол. мана ин моҳиёй бинед, моҳиём рақсу бозӣ карда истоданд. Mana in girdo atrof. Ana об беҳтарин дору ҳаст. обо ҳам менӯшед, ҳам обозӣ мекунед, ҳам нерӯ мегиред. тамоми чиз бо об вобастагӣ дорад. об асоси ҳаёт ва саломатии инсон аст. масалан аксар беморое ки касали пӯст доранд, писаре аст, омада 10 рӯз дар баҳрҳо обозӣ мекунанд, пӯст тамоман тоза мешавад. лекин оби технологияи нӯшиданашам ёд гирифтанд ҳатто ки таркиби хуни мо аз об вобастагӣ зиёд дорад ва ҳар чӣ қадар мо дар бораи об тасаввурот дошта бошем, маълумот дошта бошем, албатта мо метавонем умри худро дароз кунем, ҳифз кунем. мана ин қайиқҳое ки одамои дар ним баҳрда тамошо мекард мебарад. ана халиҷи Форс, Эрон, шаҳри Киш. ана ин кас Мирзо Ҳайдар. ягон шеър мехонед? маҳраман. дар лаби дарёи дишт ҷонам барои ту сад шавад. саломат бошед, сарсола шавед.